об و ҳавои имсолаи айёми киштукор барои мардуме ки аз замин неъматҳои моддӣ меофаранд бисёр мусоид омад. Ин лаҳзаҳо қабади ҳосилхези хок ҳам дар ҷунбиш буда талу пушта ва кокулчаҳои дар шоха ва панҷа наврӯстаро бо пӯпакҳои сони махмалак обрасони нигаҳ сохтааст. Аризамадро аз хоҷагии Муҳаммад Осимии ҷамоати деҳоти Деҳқонобод бошад, муҳимтар масъалае ки пешору уфтодааст, ин сабзонидани се намуди ангури аз дигар иқлим ворид гардида мебошад. баҳори имсола, яъне айёми киштукор барои мардуми Барзгат баҳори хуб омад. То ҷои боронгариҳо ҳам зиёд шуд, резиши барф ҳам ба мушоҳида расид ва ин беҳтарин масалан умеди ҳар як кишоварза. ва ин лаҳзаҳо дар хоҷагии боғпарварии Муҳаммад Осимии ноҳияи Дӯстӣ аз ҷамоати деҳоти Деҳқонобод қарор дорем, ки ҳамасола дар ин хоҷагӣ фаъолият зери санҷишҳои гуногуни парвариши тогзор қарор мегирад. ва ин мавсим ҳам то ҷое ки масалан аҳли заҳмат аз ин хоҷагӣ иттилоъ доданд, қариби 1400 ниҳоли нави ток имрӯз шинонида мешавад ва ин ниҳолҳо қариб 3 намуд буда, яъне ки тафовут нисбати ӯ ангурзори қаблӣ дар он аст ки қариби аксари 3 намуди ангурҳо яъне бедона ҳастанд ва дар бозори ҷаҳонӣ низ имрӯз талабот нисбати ин намуди ангурҳо хело зиёд гаштааст. бошад ки масалан бо хуб нигоҳубин ва парвариш кардани ин қитъаи тогзор солҳои минбаъд дар дигар хоҷагиҳо низ ин таҷриба васеъ ба роҳ монда шавад. Яким соли мо шинандесам, як нахол як сола будай худаш. Мо да хатаб 2 сол беста чени вай мешава, баъд мо заминда мекурим, дуринами ангурода мекурим ва ангурор остабад. Ангурор хуб, дар маҷмӯъ хоҷагӣ чӣ қадар ангур дорад? Чанд гектар аст? 10 гектарай. Ангур. Чӣ қадарш ба самараи ҳосилдеҳай? Ҳосилдеҳана ҳозир 1,5 гектарай. 1,5 гектар. Дигаш имсолара мебандаю кам ҳоли дидем ки боғи нава. Боғи нава. Қариб ки дар ин байни 5-6 сол давра ба давра боғ буд ё чиягӣ? мо ҳаракат кинем ки гуфтаи ҷаноб олӣ барои экспорт борд тайёр кардан дар кор будай. Барои содирот. Барои содирот, барои ҳамин сортҳои нав коридан дар кор будай. Сортҳои худмон қафо мондааст сол ба сол. ангурои местни хидмат. Яъне ки чизи ки бозори ҷавонӣ талаб мекунад, бояд ба вай мутобиқ шуд. албатта. Барои ҷаҳонӣ бозор да мо бор тайёр кардан монда, барои ҳамин ҳаракат кардастем. Анами замини ҳозир ниҳол коридем, насиб боша барои бозори ҷаҳонӣ моям барои экспорт виромадан ҳавас дорем охи. Виромаданмон дар кор ко. Бозори Европа, бозори Европа. Барои ма ҳаракат дорем, сортҳои нав, талаботи бозор, талаботи ҷаҳон ҳаракат кардем. Акл мегӯяд ки соле ки накуст аз баҳораш пайдост. Хуб, сол чӣ гуна сол буд аз нигоҳи шумо ки вобаста ба он таҷрибаи чанди солаи деҳқонӣ ва боғпарварӣ дорем? боғпарварӣ инака ҳамин заминҳо тақсим шуд, мо ҳаракат кардем. ҳар хел чиз коридан дар. Не, ман дар назар дорам сол чӣ хел омад? Сол ганда нест, нағз омаду камта хунук омад. ҷои мо тарафи ҷануб оқа хунук назадай, ангурорам бисёр дарахтора хунук задагӣ нест. мо уже хунук задай гуфта умида канда будем ки не шукр Аллоҳ худаш дар паноҳш нигоҳ дошт. Ина ҳозир сабз шид ангуромон ҳамаш. ҳосил нағз иншоалло мешава имсолам. Ганда нест. ва ин хидаи дигари
тогзор дар хоҷагии муҳаммад осимӣ соли дуввуми сабзишро дар бар мегирад ва чуноне ки аз тартиби корҳои саҳроӣ дар ин хоҷагӣ мушоҳида мегардад, то давраи ба самар расидани ҳар як ниҳоли тоб деҳқонон байни қатори ниҳолҳоро нарм кунонида аз ӯ зироатҳои масалан аз кишти ӯ зироатҳое истифода мекунанд ки ҳам ба айём созгор мегирад ва ҳам дар як маврид метавонанд 2 ё 3 навбат ҳосил бардошта бошанд. ва ин таҷриба аллакай таи чанд сол аст ки миёни деҳқонон роиҷ гаштааст ва маҳз истифодаи ана ҳамин усул то ҷои фаровонии бозорҳои мамлакатро таъмин карда меояд. дар ноҳия ҷодаҳо аз ҳисоби амали маъмулу машҳуранд. ҷамоати деҳоти нуривахш дар ин мавзӯъ пешоҳангиро дар тайёр кардани сабзавоти барвақтӣ муваффақ шудааст. заминҳои қобили истифода аз 2700 гектар беш аз ту тавассути пойгоҳҳо обёрӣ мегарданд. аз баландиҳо чунин менамояд ки ин мавзеъ пӯшида аз пироҳани ҳарирӣ аст ки дар ҳама давр дар оғӯшаш неъмат меофарад. аҳли заҳмат аз ҷамоати деҳоти нури бахши ноҳияи дӯстӣ ҳастанд таъминкунандаи бозорҳои мамлакат бо сабзавоти барвақтӣ мебошанд ва ҳамасола дар ин ҷамоа дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва қидаҳои назди ҳавлигӣ аллакай дар моҳи апрелу май тамоми намуди сабзавот чуноне ки мушоҳида мегардад пешкаши аҳолӣ мешавад. ва ин мавсимам дида истодаем дар як гӯша агар қисмате аз хоҷагидорон ба ҷамъоварии сабзӣ яъне ки саргарми коранд, дар хидаи дигар карам рӯзҳои наздик пухта мерасад ва баъди он ҷамъоварии картошка ва ҳамчунин нав қадар фурсат баъд яъне лаблабӯи сурх ҳам тайёр мегардад. воқеан мактаби хуби деҳқонӣ аст аҳли заҳмат аз ҷамоати деҳоти нури бахш. то ҷои иттилоъ гирифтем дар баъзе гармхонаҳо бодиринг ва помидор низ рӯзҳои наздик тайёр хоҳанд шуд. замоне дар гаравтӣ калонтарин харбузаҳо парвариш меёфт. чун имрӯз шароит фароҳам гаштааст, ин мавзӯъ низ дубора эҳё шуд. солҳои 70 ва 80 қарни гузашта бозорҳои мамлакатро маҳз харбуза бо номи яъне харбузаи маъмули метровка ва тарбузҳои азимҷусае ки аз 25 килограмм боло вазн доштанд баракати бозорро таъмин мекард. ва бо гузашти солҳо чуноне ки хоҷагидорон имрӯз иброз медоранд, маҳз норасоии оби полезӣ ва кӯҳна шудани пойгоҳҳову қубурҳои обрасон то ҷои ин имконияту ин дастрасро аз байн бурд. хушбахтона таи 5 соли охир аст ки мавзеи гаравтӣ бо оби полезӣ пурра таъмин асту деҳқонон ба рӯзгори қаблӣ бармегарданд. бошад ки солҳои наздик боз ҳамон харбузаҳои маъмули метровка ва тарбузҳои азимҷусаи аз 25 то 30 килограмма бозорҳои моро ҳусни дигару ғановат ва баракати дигар бахшанд. истифода мебурдем мо ҳамин тарбузҳои тошкен, тарбузҳои бузургуста, тарбузҳои метровка мезод шуд то 1 метр, 1.5 метр. Тарбузҳомон аз 25 то 30 то 50 килограмм. ва ба сабаби ин пойгоҳҳо то соли нами 2005 сол пешо 5 сол пешо об нашуд мо ҳама коро баъд ба Россия рафтам муҳоҷират рафтам. инам байнда бо ин бачаҳоро овардем, ина бо машғул шудем ки ина обмон фарай мо пойгоҳҳо ҳамаш тамир
آبمانی نه 3-4 روز شد که آب هست و آبادی یک تحویل است که بیرا زی تجربه روزگار بهره بگیر. شما بازگشتید مثلا با مو فعالیت پیشینه و شما توجه مکتب خود رو دارید در جاده مثلا کشتی پلیسی از ها. سالهای 80 ما پلیسی کاریم خیلی تام میکنیم اون که مسئولیت ما خربوزه تربوز امروز زمان همون گذشته پوریفیخور را طلب میکنم. میتونیم برگشته به همون زمان یا نه؟ با زمانهای پیش برگشتیم ما وقتی پیشرفتی ها هست این پیشرفتی ها که این با سبب این جمهوری خطایی که دوستی داریم این بسیار چیزا ما همش تخمی ها ما بسیار پیشرفتی ها همش از سال این کیلومتر پیشتر میبره از دورهای پیش دم پیشتر همیشه. در نوحه اگر برخی سرگرم کاری صحرایند و حاصل از کشتی تکراری را جمع آوری میکنند، قسم دیگر با کشتی اساسی شروع نمودند. در جماعت شهرک 20 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان خیلی که دیده شده برای بازارها را غنی گرداندن من در ما کشتی تکراری 35 گکتار سبزی کشت کرده بودیم. من حال آنکه دیده شده در بعضی قطعه ها سبزی را ما حاضر کنده ایستادیم و برای بازارها را تامین کردن ما استفاده برده ایستادیم و من خیلی که میدونید در ماه اپریل اولش کشتایی که ما سبزی کشت کرده بودیم علاقه به بازار میبراید برای مردم سبکی بشه. صفت این سبزی که تازه در زمین مونده است چخیل است؟ خیلی که من دیدی استودید سبزی یگان خیل دیگر شدگی نیست. خیلی که همین سبزی نو همین خیل استودگی و برای بازار تامین نمودن چو در حالت خوب میباشه. در جماعت دهود 20 سالگی استقلالیت کشتی پنبادانه با اصول معاصر انجام میگیرد. زحمتکشانی جماعت شهرک 20 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان خیلی دیده ایستادید برای محصولات تر و تازه به بازارها تامین نمودن. من از اون جمله هندله، تربوز، بادرنگ، پامیدور و خربوزه و زیر پلیونکا کشت نموده ایستادند که برای بر وقت برآوردن و از اون حاصلای خوب گرفتن و باز من همی شرکت جونتای خطلون که با آب خطرگی و زیر پلیونکا کشتی پخته گذرانده ایستاده است که این شهادت می‌دهد که حاصلای زیاد حاصلای خوب می‌دهد. برای همین امروز ما در جماعت علاقه قریب 30% کشتی پخته ما گذراندیم و در کانال هایی که ما امروز با آب اون را تامین می نماییم. ما با دستگیری حکومت جمهوری که ناساس های آب براری ما را زیاده از 3-4 سال شد که همه را تعمیر خوب کرده بودند و امروز همه با آب تامین هستند. یعنی که من بعد موضوع با همون روزگار پیشینش برمیگردد، خانه خوب میشه. همین خیلی من همین در هر یک قطعه زمین هم برای 2-3 حاصل گرفتن و هر یک وجب زمین رو ثمرناک استفاده بردن. مهنت کشان جماعت و خواجگی های دیخانی جماعت با یک دل صاف و دل پر مهنت کرده ایستادند. زدش 15 تا سیت اگر به کورکی حساب اینات 60 تا بعد حاصل کنیش نمیگیرد.
خلاص استفاده از امکانیت دسترس تدبیرهای به این ایام مربوط به تدریج وسعت گرفته ایستاده است. از همه مهم امروز از تکنیک توپ‌پایگاه پره به موسم نوبتی تیارند. انی زمان 54 عدد تخم‌پوشک‌های پخته ما پورا به کار آماده کردیم. در خوجگی‌های پخته‌کاری ناحیه الکی کشت از همین سرکرده شروع شد. بغیر از این ما 30 عدد تخم‌پوشک‌های намуди нави хитоӣ дорем ки бо тариқи зери плёнка пахта мекунанд. дар ин самт ҳам кишт рафта истодааст. зиёда аз 100 гектар аллакай зери плёнка мо кишт кардем.